Алдараш шоу. Ассалому алейкум янга. Созен, хубен, о саломатиятон хубай. Наврӯзотон муборак шава. Заҳмат, раҳмат. Шумо чӣ зиндагӣ охтоз ҳаманах? Мешарамат. Янга, ҳамун шавҳари шуморо ман як ҳафтаи мекувум. Барои чӣ? Чо кадай? О ҳамин шумо як бор ҳамин шавҳартона буфаҳмонед намешава, я насиҳатш кунед намешава. Барои чӣ? О ҳамин медонед ки ҳамин шавҳари шумо дар ресторани ман кор мекунад. Ҳамин хаст? Не ҳамун кор мекунад, ай ҳамунҷа нону намак мехӯрад. Ҳамин хаст? Ҳай. О ҳамунро як насиҳат кунед намешава охи. Чӣ кор кадай охи? о ҳамун шавҳари шумо дар ресторани ман касе ки маст мешава, ай гарданаш мегираву мепартояд, ай ҳамин мегираву мепартояд сиди берун. Мастора ҳолшо намияд. Ҳа? Мастора ҳолша мияд. охи шумо намедонем як чира. Чира? о ҳамин ресторани ман дар даруни поизай.